Мавзӯи имрӯзи мо шумо дар бораи фазилати шуҳадо, дараҷаи шуҳадо, манзалату қадр, қимати шуҳадо. Мо дар инҷа ном гирифтем. Агар инҷа мо мегӯм, ки ном насабҳои нафарҳоиша намедонистем, ки дар бигем, ки ҳамлаву амалиётҳои режим дар Ғарм, дар Тавилдара, дар Кӯлоб, дар Помир, дар Ваҳдат, дар Хуҷанд, дар зиндонҳо ном насабҳои оша намедонистем. Агар ман мегуфтам, ёра ман шаҳид ҳисоб мекунам, бо мегӯм, шаҳиди дунёӣ, агар Худованд қабулшон кард боша, охират шаҳиди аъло. Ва ин 20 нафаре, ки дар ин задухӯрди байни мардуми Қирғизистон ва Тоҷикистон шид, 20 нафар дар инҷа сарбоз буд, афсар буд ва шаҳрвандои оддӣ. Пешниҳод кардем, ки ному насаби ино дона дона дар ҳамун марз, дар ҳамун лаби граница навишта шаванд бо ҳарфи сирх «шаҳид», ном насабшонам навишта шавад, ки дигар мардум, дигар бигем, ҳамватанои мо ҳар вақте ӯ тараф мегзаранд, ё ки ҳамн фарзандо, оилаашон ё ки авлодашон ҳар вақте дар оҷа қадам мезананд, бибинанд, ки ҳаминора ҳукумат ё ки давлат эҳтиром кард. Ё бо мегӯм, ки ба қадршон нарасиданд, ҳамдардӣ баёншон накарданд: на президент, на вазири мудофиа, на вазири дохила, на раиси кумитаи амният, на раиси вилояти Суғд ҳамдардишон баён накарданд, дар ҷанозашон иштирок накарданд. Баъде ки ай дунё рафтан, иҷоз бо мондак зан, фарзандошон, падару модарошон бояд кӯмаки ҳама вақта, як вақта не, ҳама вақта барои ё бикунанд. Давлат ё ки ҳукумат вазифаи ҷонишае, ки тамоми ӯ фарзандо, чанд нафараш, яъне ки чанд шаҳидаш фарзандои хурдсол дошта, оно бояд бар уҳдаи давлат, бар уҳдаи ай буҷаи давлат ҷудо мешавад, ай ҷеби Раҳмонови лаънатӣ намешавад ку. Бояд ёра сарпаноҳ битанд ва нигоҳшон кунанд, бар уҳдашон гиранд. Дар инҷа 55 хона зарар диданд, 55 хона дар ҳамин задухӯрд. Айрӯги расонаҳо мегӯянд, инҷа нигоҳ кунед, расонаҳои Тоҷикистон намегӯяд, яъне давлатӣ, аз хориҷа расонаҳои мустақил мегӯяд, мардуми оддӣ хабарҳоро метавонанд. Расонаҳои давлатӣ, ҳукумат, телевизион, радио ҳама тарафа хапанд. Ҳамун як расонаи Азия Плюса мега, ба тамоми вазорати мудофиа муроҷиат кардем, ки ку дар ҳамин бигем задухӯрд чанд хона зарар дид, чанд нафар бигем мурд, чанд нафар дигар захмӣ шид, хабар наметавон. Вазорати дохилаш ҳамчунин, кумитаи амниятш ҳамчунин. Ай чӣ ба ин мардум мегрезен? Ё ҷон додан, ё медонед, хунрезӣ ё ки ҷон додан осон нест барои ҳеҷ кас, на барои ман, на барои ҳамун 20 нафара. Аммо вақте рафтан мардонавор, як ғайрату шуҷоат қати ҷон додан, яъне худшонро қурбон кардан, шаҳид шидан, то ин ки ҳамин марз ё ки ҳамин маҳаллаи ҳамун минтақа тинҷу ором шавад, дигарро зиндагӣ кунанд, яъне душман надрояд. Барои чӣ ёра мо ноқадрӣ, беэҳтиромӣ кардем? Ҳол ҳамун хинода мегӯянд, ку рӯҳаш ай мо розӣ нест, рӯҳи ҳамино аз мо розӣ нест. Дар ина Қирғизистон вазорати тандурустиш ҳисобот метад дона ба дона, ки 36 нафар вафот кард, 134 нафар дигар захмӣ шид. Дар мо чӣ? 20 нафар вафот кард, аммо давлат намегашт, ҳукумат намегашт, мардуми оддӣ мегашт. 20 нафар ба ҳисоби мо шояд зиёд буд, 88 нафар захмӣ шид, 55 хона бигем, ки як офати бигем чӣ дид, зарар, хисорот дид, хароб шид. Ё ин ки дар ҷанги бузурги ватанӣ 41, 45, 5 рӯз баъд меяд 9 май, аз Тоҷикистон ба ҳисоби ҳамин расонаҳо 58 000 бигем шаҳрвандо бо бои моро равон кардагианд. 58 000. Дар ҳамин 58 000 54 нафарша қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ эълон кардагианд. Шумо ро медонед? 54 нафарша ай 58 000. Яъне чӣ гап? Манзури гапам, ки дар таърих ин чиз ҳаст. Дар таърих аз ҳамун аввалин вақти замоне ки ҳам хеле армия ё ки аскар ташкил шид, лашкарҳо, сарбоз мемурд, ӯра бо як қадру қимат ё бо як тантана, афсарам ҳамчунин мебурданд, ба хок месупориданаш. Ва ӯра агар ки ранги мову шумо бо ай марзи ё дифоъ кардан, ӯе ки ба облава мебаранд, мекушенаш ё ки ба дигар намуд шиканҷаҳо, ба дигар роҳҳои бад, уш дигар гапай. Барои марз шида иҷа 20 нафар ба хотири 10 миллионе ки мо мегӯем қариб шидем, 20 нафар ба хотири 10 миллион ҷоншона доданд. Мефаҳмем? Мо бояд дар ин моҳи мубораки Рамазон Худованд шаҳидишонро қабул карда бошад, дар ҳақшон дуо кунем. Касе ки кӯмак карда метавонад ба оилаҳошон кӯмак, дуо. Ва ғайр аз ин бо мегӯем, ки мо ҳукуматро бояд маҷбур кунем. Дар инҷа бояд хештаборошон даъво кунанд. Ҳақ дорем ҳамин паёма бирасонем. Хештаборои ҳамин фавтидагон дар гуногун минтақаҳоанд. Танҳо ҳамаш дар Ворух нестанд ин нафарои вафот карда. Ай Турсунзода, ай Фархор, ай Душанбе, аз Бадахшон, аз дигар ҷоҳо буданд. Бояд ё даъво кунанд ай ҳукумат, ҳукумата маҷбур кунанд бихезанд, ёра номнавис кунанд, ҳар моҳ маошшон метан, хӯрокашон метан, яъне ба ӯҳдашон бигиранд хештаборошон. Ва шумо ҳам дар ин кор бояд саҳми худтонро бигузоред, яъне ба гуфтан шуморо бояд бигӯед, ёра фаромӯш накунед, ё дар рӯзи қиёмат шояд аз гардани мо шумо бигиранд, ки мо ҷон додем то шумо зинда бошед, ё ки шумо ватанро нигоҳ кунед, нанги номусро ҳифозат кунед. Шумо чӣ кор кардед? Номус марз надорад, имон марз надорад, инсоф, ғайрат марз надорад, аммо ватан марз дорад. Саломат бошед, бародар Абдуллоҳ, ва барои бинандаҳо ташаккур мегӯм, ки қариб 4 соат зиёдтарак дар инҷа моро тамошо карданд ва баъзеҳош ҳатто фикру назаршам гуфта. Аз шумо миннатдорем. Худовандам ин соатҳое ки мо суҳбат кардем ҳамаш холиса лиллоҳ бошад, аз барои Худо бошад, зеро мо аз ин суханҳомон интизори аҷрем, подош аз ҷониби Худовандем. Каси дигар амал мекунад, гӯш мекунад, намекунад, аз мо гуфтан аст. Ва мо алайно илал балоғул мубин мегӯянд, ку дар Қуръон Парвардигор ира ёд мекунад, ки нестам ман як даъватгари ошкор. Гуфтан, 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 мо ҳам мегем, мегем ва хоҳанд гуфт. Яъне гуфтан, гап задан аз ҳамон замоне ки Парвардигор инсон офарид, гап зада буд. Ва ҳар паёмбароеро ки мегӯем мабъус мекард, вазифашон гап буд. Вақте ки гап задӣ, дар атрофи ҷамъ шид, ба ту боварӣ эътимод кардан, баъд ӯ барномае ки бародаро мехоҳанд бифаҳманд ё бидонанд ё бинанд, чӣ аз тариқи ҷангш бошад, чӣ аз тариқи дигар даъватош бошад, ки дигар вохӯриҳош бошад, баъд уш мешавад. Саломат бошӣ, бародар Комрон, ва дигар бародарон, раҳмат барои. Хоб, ман хориҷ мешавам, иншоалло бо суҳбатҳо давом доранд ва инра мо бояд ки хел ба осонӣ намонем, ки ин нафарҳо беқадрӣ шаванд ва нописандӣ шаванд. Ташаккури зиёд, Худованд нигаҳбони шумо бошад ва шумо ҳам хеле шид вақти худа гуфти гапҳо ҷудо кардем, дар ин барнома иштирок кардем. Саломат бошед. Манам дигар гуфтанӣ надорам, дигар ҳар чизе буд шумо ҳам гуфтен. Ҳамон масъалае ки кӯмак, ҳар ки масалан ба ҳар роҳе ки метавонад, ба хонаводааш аст, ба нафарое ки қурбонӣ шидан ва касое ки захмӣ шидан, захмиҳо ҳам хеле зиёд аст, ва нафарое ки хасорат дидан, гуфти гапҳо чанд 50 чанд хона зарар. 78 нафар захмӣ шид, 55 хона бигӯем хисорот дид, зарар дид, хароб шид ва 20 нафарро мо аз даст додем. Зарарҳо болои зарар. Нигоҳ, бародар Комрон, худат, Абдуллоҳ, худат мегӯй, инҷа ҳамватанҳо кӯмак кунанд. Мо ҳамватаномон дар ин кор хубанд, дасти мадад дароз мекунанд, аммо як бор мекунанд. Дуруст. Бояд ки инҷа расман ё кӯмак бигиранд, яъне аз ҳисоби давлат, ва ӯрам ҳар моҳа, ҳар моҳа. Масалан, як нафар аст, генерале, масалан, нафақа да мера, ӯ чӣ кор карда дар хизмат, дар ватан чӣ кор карда? Ӯ ай мансаб мерава, ба нафақа меравад, ӯра ҳар моҳ 4-5 ҳазор доллар нафақа метиҳанд. Барои чӣ? Ӯ дар вақташ хизмат кард ё ҷон доданд, қадр надоранд, ки ҳар моҳ 2000 ё 3000 сомонӣ дар хонаи ҳар якта ё шумо битед. Дорен имконията, ай дуздидагиётон доред, ай ҳисоби буҷа ҳам шумо метавонед ҷудо карда. Худованд нигаҳбон бошад, бародар Зайд, ва касое ки тамошо мекарданд, диданд, ва ба шумо ҳам ташаккурӣ мекунем ва хоҳиш мекунем дар ин моҳи муборак дуои дар ҳаққи шуҳадо ва касои наздикҳои оно дуоро фаромӯш накунем. Ва чӣ хеле ки бародар пешниҳод кард, ҳар касе ҳар тавре ки метавонад, шояд агар ки хоҳиш дошта бошад, кӯмак кунад. Ва инам аввалан бояд ҳукумат кӯмака бирасонад. Агар ки ҳукумат ки дидем ки накард, бояд маҷбур кунем ки ин кора кунад. Хоб, дигар худоҳофизӣ мекунем то барномаҳои оянда. Худо нигаҳбон.